шао жж шаҳрванди 17-солаи чин тасмим гирифтааст дар тоҷикистон таҳсил кунад, забони тоҷикӣ ва фарҳанги тоҷикро амиқтар омӯзад. ӯ ба факултаи филологияи тоҷик дар донишгоҳи миллии тоҷикистон шомил шуд ва дар соли аввал таҳсил мекунад. ба омӯзиши забони тоҷикӣ 4 моҳ пеш шурӯъ кард. ман кӯшиш мекунам, ман забони тоҷикӣ ёд мекунам, шеър аз ёд мекунам. масалан, аз миннату аз забони худ ёд кунед, алвоқи гузаштагони худ шод кунед, то ҳарф занад ба тифли шумо дунёи вало тоҷикӣ бунёд кунед. ҳамсабақон ба шао номи тоҷикӣ гузоштаанд шоҳ. ӯ забони русиро низ медонад ва тоҷикиро аз тариқи забони русӣ меомӯзад. дар ним сол аллакай қариб гап задан ба забони тоҷикиро омӯхтааст. дар ним сол ба мо робита карда гуфтугӯ карда аллакай бо забони тоҷикӣ ҳарф меронад. шао аз камтарин шаҳрвандони чин аст ки таҳсил ва забономӯзиро дар як мактаби олии тоҷикистон идома медиҳад. ҳамкурсо мо хеле шод ҳастем ки тоҷикистони мо чунин давлати пешрафтае ҳаст ки аз ҷумҳурии халқии хитой омада дар ин ҷо таҳсил мекунанд. ин як ифтихори мо мебошад. волидайни шао дар чин манзили хусусии худро надоштанд. дар хонаи бобову бибӣ зиндагӣ мекарданд. ҷои корашон низ сердаромад набуд. барои пешбурди зиндагӣ ба тоҷикистон омаданд. оташ дар тоҷикистон бизнес мекунад, барои ман зинда хуб аст. шао ҳамроҳ бо волидайн дар тоҷикистон муваққатан зиндагӣ мекунад, аммо ҳадаф дорад забони тоҷикиро хуб омӯзад ва барои доимӣ дар тоҷикистон бимонад. дар хитой зиндагӣ мушкил аст, ҳаво безе аст. дар тоҷикистон кор зиндагӣ осон ва арзон аст. дар хитои ҷои кор ёфтан мушкил аст. солҳои ахир теъдоди зиёде аз шаҳрвандони чин бо ҳадафи кор ва аз тариқи тарҳҳои иқтисодии ин кишвар ба тоҷикистон ворид мешаванд, вале теъдоди хеле кӯчаки чиниҳо барои идомаи таҳсил тоҷикистонро интихоб мекунанд.